Хуш омадед ба канали Биогумус ва моҳипарварӣ. Ҳозир мо дар корпоратсияи моҳи тоҷик, дар ҳаминҷо ҳозир дар инкубатсионный цех, дар инкубатсионный цех мана устодон дар инҷодан, мана сардори КВД моҳи тоҷик бо устодон мана суҳбат карданд, ака Наим Миралӣ. Мана устод ай Фархор, ай Фархор омадага. Ма вори агар кам ака хай сини соли мода нест, ай не ки кам тарак ака дилуш ҷавон ай ҳамкорӣ дорад. Э, бихел сира бой, э, сира бой додан ака, без бирем ака. Бирем, мана иҷода аппаратои бисёр моҳи бирорӣ. Э, ами устод мара ғам метия, намемона ами съёмка кунем, мега гапи бисёр гап мезанӣ. Мана вихида нигаҳ кин, моҳи чӣ хел вихидиш чи ай. Устод, хай ягон гап зан охи кане? Э, бача, навор. Ин навор гифтеса, моро намондеса, навор гифтесан. Биё. Оксигени таркиб Рафтем. чанд фоиз оксиген дорад. Мана ҳозир дар инкубатсионный цех ман устод акай Музаффар бисёр заҳматҳо мекашад, бисёр дар бораи ҳами ҷамъомад, дар бораи ҳами чиё вай мекард. Ягон сухан гуфтани ҳастем, устод? Устод бисёр монда шидаги аст. 3 рӯз шуд ҳами даводав дорем. Устод монда шидаги аст. Мана худои моҳӣ. Мана моҳича. Моҳича биромадеста. Ҳамаш хуб. Ҳамаш 100%. Мана устоди меҳрубони мо, ман основной падари моҳиё ҳамин аст, падари моҳиё. Мана инҷа процесси ҳозир якҷоикунӣ рафтеста. Мана икрора якҷо кардистан ману бародаро. Кана исо нигоҳ ки бародари қанди ма кӯя нигоҳ ки бинемуд, якҷо чӣ гап задани ҳастӣ? Бордор кеси. Мана бордоркунӣ. Бордоркунӣ рафтеста. Мана ин ҳама процессҳо дар корпоратсияи моҳи тоҷик. Кислород айках мекунад. Мана устод баромад дорад. Кислород айках бисёртарак, боло пастра кард. Баромад дорад. Ҳамин мардум нишон додан накун. Не охо мига технология. Технология ҳам гуфтагитон шуд. Ино, не гуфтаги мана об меравад, кислород не бисёртарак. Мана 6,8 шуд. Чӣ қад поён буре, ҳама қадар аст. Баъд моҳичое ки мебурояд, инҷа захира кислород ҳам зикоташон ҳаст, баста шудан. Устод акини бордоркунӣ сунъӣ ҳисоб мехӯрад? Ҳама балоро устод медонад. Ҳамаро медонад. Инҷа процесси чия, бачо? Ҳозир ҳамин моҳичое ки бировардем, ҳаминҳоро тақсим карда мерезем. То якним ду сутка ҳамин кадомаш ки бордор мешавад, баъд гирифта об чида мерезем. Мана ино ҳамаш. Ё фақат сазан, карп? Циркуляция об шуда сохт, пасбалон шуд. Иҷода фақат сазан, карп, ҳа, иҷода вай мешавад. Ҳозир бачо 45 дақиқа суҳбат разводить мекунанд, баъд оварда ман инҷо ҳамаша мерезам. Об нависи шланг, шланг накунам. Не, неканда иҷа. Яна иҷа. Ҳозир бачо чили Иҷа. И аппарати сазан, сазан, ҳа, икраш сазан мебура, устод. Ако мерезан, кадомаш ки оживлённый мешавад. Ман иҷа бародаро, устодон, ман инҷода. Ман устодон, исодон иҷа пирои кор, пирои кор. Ман ҳамшаҳри мо аз Ваҳдат. Ҳамшаҳри мо аз Ваҳдат. Ман иҷода. Ман иҷа бародаро, устодо, ман аквапорс, ака Алиҷон. Ман устоди меҳрубони мо, акаи Музаффар, бисёр хизматҳо заҳмат кашидестанд. Хулоса, корубори моҳипарварони корпоратсияи Сух бо мо бошен, бо канали Биогумус ва моҳипарварӣ, бародарони қанди ман.